Ассалому алейкум ҳама духтаракҳои компанияи Faberlic. Духтарои азиз, ман имрӯз новинка гирифтам. Новинка от компанияи Faberlic парфюмерная вода. Нигоҳ кунед, 50% скидка кати омадагиай. Аҷоибот буш хушрӯ бовар мекунед. Ма бӯи свежи, хеле свежи, баъд не свежи, камтар сладкий дошта бошада нағз мебинам. Инами ҳамо бӯя, ҳамо бӯе ки ман мегум ку ҳар як парфюмерная вода любители хича дора. Ҳами хе нежни, ҳами хе бӯи фасон хушрӯ, сразу шумо ошиқ мешен. И эҳсосати одама зинда мекуна. Асобина вақти шавҳаротон мебиёям, хе мезанед чувствовать мекунанд ки занакшон ирӯз ягом навигарӣ кадагиай. Обязательно заказ кунед бо ҳам скидкаи калонкати. Духи стойки не я ҳафта беста. Мумкин айсар то обед ки то